ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, аҳли Бухорои шариф, ҳар яке шуморо бо ин рӯзи наврӯзи дилафрӯз аз самими қалб табрику муборакбод мегӯям. Бигузор дар ҳар яки шумо умедҳои нав, бахту саодати нав муҷассам гардад, дар дилатон ҷӯш занад, омадҳои нек ёр шавад. ҳар яке шумо он чие ки дар дил доред, дар мақсад доред, ҷомаи амал пӯшад. Бигузор Бухорои шарифи мо мисли Наврӯз ҳамеша навбаҳору ҷавону зебо бошад бо шумо ва шумо бо шаҳри Бухорои мо фахр кунед. Бигузор дар ҳаёти ҳар яке мо меҳри забондӯстӣ, меҳри шеърдӯстӣ, меҳри ишқу муҳаббате ки инсоният то дар ин муддат дар Бухоро дар дил парварида буд, ҳамин нав шеъру шоирҳо нав ба нав афзоянд ва оянда Бухорои шариф бо шоирҳои худ, бо олиму устодҳои худ дар ҷаҳон фахр кунад.